Вай бояд дӯстону хешовандонро дар бораи ҳомиладорӣ огоҳ кард. Дар ин мавзӯъ бисёр овозаҳо ва хурофот вуҷуд доранд. Дар асл шумо метавонед фавран баъди дидани духача дар тест хабар диҳед. Ба раванди ҳомиладорӣ ин таъсир намерасонад. Аммо бояд дар назар дошт, ки наздикон аксар вақт қиссаҳои манфиро нақл мекунанд. Дардҳои таваллуд, мушкилиҳо ва таҷрибаҳои душвор. Ин гуна қиссаҳо метавонанд ҳолати равонии модари ояндаро ноором кунанд. Сатҳи стресс баланд шавад ва ин ба кӯдак низ таъсир расонанд. Илова бар ин, то 12 ҳафта хавфи қатъ шудани ҳомиладорӣ зиёд аст. Агар чунин шавад, шарҳ додан ба хешовандон душвор мегардад. Аз ин рӯ, агар шумо шахси ҳассос бошед, беҳтар аст интизор шавед то вақте ки пинҳон кардани дигар имконпазир бошад. Ҳар як зан таҷрибаи худро дорад. Баъзеҳо фавран нақл мекунанд, дигарон бошад дертар, ҳатто баъди чанд моҳ. Муҳим он аст, ки шумо худро ором ва бароҳат эҳсос кунед.